Хоб, дуруду салому эҳтиромот бародарои азизам, гиромӣ, моли қадрам. Дизайнероли меброянд, мегӯянд ки чеба пешта маҳкам накардӣ. Сахтгиро меброянд оле. Бароям ки сахтгиро наброяд, мардума бин ирӯз. Ирӯз во хеле як бигем дӯстои азизам, ҳавои гарм мешид ки баъзу фурсати ҳавои гарм истифода бурда хоб будам. Ана нав бигем хест. Нав хестам ки дигар дӯсто бигем хеле сахтгирӣ карданд ки биё да биё, биё да биё. Не мегум да, не мегам биё, хай. Я чақчақи сари роҳӣ кунам қатитон гуфтам. Дигар дӯсто сахт хабиданд ки биё. Модам ина 20 дақиқа мондааст рӯзакушоида, намедонам успед мекунам, намекунам. Мегӯем ки аммо ҳамин роҳ 20 дақиқа нишон дода буд худаш. Мегӯяд то наёй ман рӯзама намекушам. Ман ваъдат метам, мегӯяд. Баъзан дӯсто бисёр дӯстои хубанд. Гуфтам охи ман биё дар хона бишинем, ак ғам натӣ. Не, телефон безуг буд, я 10 бор занг задааст. Хоб будам, я 10 бор занг задааст. Саломатитон хуб аст дӯстои азизам, ҳаматон хуб аст. Хай бигем ки на овардем, овардем ба ҳамин поён расондем. Қариб ина 3 рӯзаки дига монду, 2 рӯзаки дига монду. Рӯзи якшанбе, душанбе, сешанбе, пага, пагаи дигар ҳамин хати дигар тамом. Бозам мо ҳам шуморо дайров мекунем, ҳамн хурда гаштестен ко ҳар рӯз дайровтон мекунем. Ана бигем ки бисёр як каме вақт буд дар интернет, дар интернет бигем ҳамун саҳар дуромадам, як каме листават кардам. Бисёр мардум доду воиш дар осмон ки Туркия дар як рӯз қарор гирифта ҳамун виза кардааст байни мардуми тоҷики мо. Бибинед, ман каме қати мардум ошкортар, возеҳтар суҳбат кунем. Мардуми азизам, ҳеҷ вақт ко ана ғамгин аз визаи Эрдоғон, ғамгин аз визаи фалонӣ, ғамгин аз инаӣ, бибин, аслан нашин. Ҳамин ростша мегӯм, чӣ ғамгин мешин аз виза ва аз дигару аз дигараш? Мо ку ватан дорем, ина ҳамӣ аст. Мегуфтанд ки аз аввал ки чизи мардум зебанда, ё мегуфтанд хонаи мардум зебанда, сарат кунанд мешавӣ шарманда. Ҳамин дар маталҳои бигем тоҷикии мо ё гуфтугӯҳои тоҷикии мо да ҳамин бигем ки калимаҳо буд. Хонаи мардум зебанда, сарат кунанд мешавӣ шарманда. Пас бояд ман ту дарк кунем ки дигар хонаи мардум инамӣ аст. Яъне ки фора мемонад, на фора намемонад, ба як ҳайси ғулом қабулот мекунанд, ба як намедонам як бигем ки қабулот мекунанд. Хулас хонаи мардум инамӣ аст. Мефаҳмед амира? Дарк карден имрӯз ҳамватанои азизам, як чақчақи сари роҳӣ ҳастем. Ман просто мехоҳам шумо да бирасонам ки дарк кардед ва ҳаваси Аврупо мехӯрдагии инсонҳо ба бисмилло. Ма агар ҳамиҷара ҳавасша бихӯрам, ба бисмилло, ба бисмилло мегӯм, агар ман ҳаваси ҳамиҷара бихӯрам, ё ният ба ое ки ман дар инҷа монам, инҷа зур аст. Агар ман ӯ нията медоштам, дар ин 10 сол, яъне ки 8-9 сол шида истодааст, ман кӯшиш мекардам ки очама биёрам, ман кӯшиш мекардам апаву хоҳарма бигирам биём, додарома бигирам биём, фарзандома бигирам биём дар инҷа ва бигем ки ана Бирамо нав қишлоқ да, ҳами ҷа қишлоқш да хонаҳо арзонанд дар қишлоқҳо. Иҷада мисол шаҳрда қиматтар боша, қишлоқда арзонанд. Бирам я ҳавлӣ бихарам, бо тем более ки кредит метавонам бигирам, яъне ки дама ипотека, яъне варианти кредит да моҳона моҳона меспорам, метан хона. Я қишлоқда я ҳавлира бигирам, биёрам ото чам бигем ки хеш даму фарзандом ҳамаша монам дар ҳамуҷа бигем. Тем более агар о дар қишлоқ бошанд, дар чӣ бошанд, боз и давлат боз социал, яъне кӯмакпулӣ бигем ки ба оно мегзарона, боз ва ғайра чизҳо ки ман зиндагӣ кунам дар иҷа. Ай пай кором шам, ҳар ҳафта метавонам пеши очам бирам, мисол дуртарам бигирам, я 100-150 километр аз худам дурам бигирам, ҳар ҳафта метавонам ё як рӯз баъд, ду рӯз баъд метавонам ки ҳам 100 километр бирам пеши очам, бибинем, шавқати очам бишинем, чой бихӯрам, бигардам, биём. Не ки ман ҳамун ниятеро надорам ки ман дар иҷа монам. Ман ташаккурӣ мекунам албатта аз ин кишвар, аз ин давлат ки барои мо як паноҳандагӣ доданд, аммо бигем ки мо он ниятеро надорем ки мо дар иҷа монем. Мо вақте ки каме ҷономон дар хатар ҳаст, вале мо иҷа бигем ки чӣ кор кардем, истодем. Не ки ба он мақсад нест ки мо иҷа биёему доимо дар иҷа бимонему лонасозему дар иҷа хонасозему дар иҷа. Ма агар нияти лонаву хона сохтани иҷа медоштам, ман аслан Эмомалиро гапам намезадам, дигар гап намезадам. Ҳазорҳо омадагӣ ҳастанд, ҳазорҳо, хеле ягада не, ҳазорҳо ҳазорҳо Аврупо омадагӣ ҳастанд. О меоянд, мегӯянд ман мушкилӣ дорам, мара намозхонӣ намемона, мара сатркунӣ намемона, мара ришмонӣ намемона, мара ира намемонанд, мо мушкилӣ ура дорем, мушкилира дорем аз Эмомалӣ ва ғайраҳо. Мега политика, мега бача политики ки Тоҷикистон дорад дар рӯи дунё ягон кишвару тари политик надорад. Аз дам 12 солаш саркардагӣ то 120 солаша политикаи тоҷика, то ҳамоне ки қабулиша бигиранд, тамом. Пас дигар аз пайи зиндагиш мешаванд, мераванд ва отошон овардагианд, очошон овардагианд, қидаошон овардагӣ ҳастанд. Ман медонам одамое ки қидаша овардагӣ аст, бовар кунед, мефаҳмед намира қидае, қида ки аст? О як қишлоқ дар зиндагӣ мекардагӣ қида ки ӯро ҳатто ки Эмомалӣ усубистам қишлоқ будагӣ хичон беғарз и тараф ҳеч ка намешноса, участкавоиш намешноса ки ҳамтари инсон дар ҳамонҷо вуҷуд дора, ҳами қати қида аст. Яке гирифтан овардан, овардан, гуфтан ки политический проблема дора. Мо ҳамон политикем гуфтан, ай пай зиндагӣ шида ва доран, ай пай зиндагӣ ҳастанд, доран аз пай зиндагишона. Яъне ки ин гуфтани ма барои шумо ин гапҳо ин ягон таъна нест ба касе ё ба шумо, аммо ин танҳо як огоҳӣ аст ки ҳамватанам, яъне дида истоди ки ту берун аз ватани худат ба каси дигар дар кор нест, ки фардо ин ҳами ҷамъ ҳами корро мекунад, шояд ягон мушкилӣ надорад, меброра як проблема мекунанд дар ҳами ҷа. Эмомалӣ организоват мекунад чор бесоҳиби дигара меёрад дар ҳами ҷа, гуфти ҳамун гапҳо роиш мекунад ба анамтари чизо, меоянд мераванд. Ҳами чизи таркиш омода кардан ягон чизи қиинӣ надорад ки аз ӯ бигем ки ҳо як чиз мушкил аст ира омода карданаш. Агар ҳами камтарак химия хонда бошед, любой одаме ки ҳами химияра медонед, агар ҳами диркат химия хонда бошӣ, аз любой чиз метавонӣ ки аз намак, аз ҳами чизи простой метавонӣ як чизи тарканда омода кунӣ. Иқара карбид ё ки бичини ҳами баллони газе ки наму любой ҷода мефурӯшанд, ҳеҷ кас тура намегӯяд ту ки чи, ту баллони газа барои чӣ харида истоди. Мефаҳмӣ намира? Яъне ин чиз ягон мушкилӣ надорад. Мекунанд ин ҳами ҷамъ, меёранд ҳамун чор бесоҳиба меёранд, тайёр мекунанд, роҳӣ мекунанд, меояд як сол ним сол дар иҷа меиста, ҳоли шояд омадагӣ тайёранд, як рӯз мегиранд, ҳами намедонам як торговый центра як ҷода медроранд, бигем ин ҳами чи аст, тоқи доставка аст, сумкара доставкаи сумка да нахемай да гам баллончаи газ ҳам 3 литрара, 1 литра, 2 литрара мегиранд, Омода мекунанд, медроранд, ҳамунҷа мезананд, ҳеч набуданд, да 2-3 одам мембиранд. Худаш қатъи 2-3 одам мембиранд. Миёванаш тоҷикай. Тамом инамиҷам проблема сар мешавад. Инамиҷам дигар сар мешавад. Дигар ту намедонам, ӯ ба умеди и омада будӣ, ба умеди дигар омада будӣ. Боз инам бигем преследование, проблема, пурсупорс, бигем шаг шубҳа овардан болои сари ту сар мешавад. Барои чӣ? Барои ки ин ватани ту нест. Халос. Дар куҷое бошӣ меншинство, яъне ки камтарҳо доимо зери бигем ки ҳамон фишори бисёриҳо ҳаст. Мо ин чиза бигем худи дар Тоҷикистон ҳам эҳсос мекунем, зиндагӣ мекунем ки мо мисол гирем ҳар чизе ки тасмим бигира бисёриҳо, яъне тоҷикҳо, мо қалақора гапҳомон ҳеч нест дар уҷа дигар, ё лақайора гапҳошон ҳеч нест, ё дигар қавма гапш ҳеч нест. Барои чӣ? Барое ки большинствора гапш решад мекунад. Инами интихобот бар ин мераванд, гуфти ҳам гапҳо 49% як кас овоз бигира, 51% як кас овоз бигирам, 1% овоз уже бридагӣ аст. Тамоми 49% гапш туфкаги партофтагӣ ҳам тарафда. Айне бигем ки ҳамин масъала, айни ҳамин масъала, айни ҳамин чизе ки ҳаст, бигем ки ҳамин давлатҳода бошем ё дигар ҷоҳода бошем, ҳамин аст. Вақте ки мо камем, тем более як одами аз ватан гирехтагӣ, тем более бугум нагум мегум, баъзан чизоро мегум, бугум ё нагум, намедонам. 90% мо религиозни проблема споридагӣ, 10% мо намеомодагимон. Агар 10% мо як ба гуфти ҳамо гапо чӣ бошем, 1% мо просто инсонҳои оддӣ бошем, 90% мо религиозни споридагӣ. Дигар ягон ҷои шаг шубҳа надорем. Ҳам як ҷо пиқ бига ку рост меян гиребони тоҷика мегирад. Мисол мегирем оддитарин. Мардуми Эрон меояд, мегӯянд ки мо дар Эрони худмон наметонем озод бошем, моро динӣ давид мекунанд, мо аз ӯ чиз гирехтем, мегӯянд. Мардуми Афғонистон ҳам аз он ҷумла ҳамин хел меспора, яъне ки мо мехоҳем озод бошем, дар уҷа бигем система динӣ аст, мо наметонем дар ӯ система, моро меҷиқанд, мегӯянд. А Тоҷикистони мо омадаги чӣ гуфтаги аст? Мо динием, давлати мо озодӣ аст, моро намемонанд диномона споведовать кунем. Як рӯз айнан ҳамин масъалада, айнан ҳамин масъалада як полиси ҳаминҷа бисёр бигем ки қатим дӯсти хуб аст, чӣ хел дӯст аст бигем, доимо клиенти ма аст, доим ма авқот мехӯра, мешина, чақчақ мекуна. Баъзан ҳолатҳо ҳамин савола барои ман дод, ман ҳечи гуфта натонистам. Гуфт мо дар ин кишвар аз Эрон дорем, аз Афғонистон дорем, форсзабонҳо, русиро хуб гап мезананд. Гуфт дорем аз ҳамин чизо, яъне ки хуб ама аксент қатъӣ аст, ту мефаҳмад, хел гап мезанад. Хоб гуфт мо дорем ин чизоро, яъне эронӣ меояд, мегӯяд ки дар давлати ман давлати бигем ки религиозӣ аст, ман як ҷавони озод ҳастам, намехоҳам ҳам системада, ва агар барои озодии ма, яъне ки ман подчиняться накардам ба системаи религиознӣ, моро чӣ кор мекунанд? Моро азият метаҳанд, зиндон мекунанд ва ғайра корҳо. Афғон аст, гуфт афғон омадаги, аз он ҷумла мегӯянд ки системаҳо ҳамин хел аст, мо мехоҳем боли озодтар бошем. Ва тоҷик омадаги аст, наоборот гуфтаги аст тоҷикистони шумо мегӯянд ки мо динӣ ҳастем ва Раҳмонов моро намемонад ки мо динӣ зиндагӣ кунем. Намешавад ки шумо обмен кунед, ҳамун форсзабоне, там форсзабони, эронам форсзабон аст, афғонам форсзабон аст. Намешавад ки динёи шумо бираванд дар Афғонистон ё дар Эрон зиндагӣ кунанд ва ӯ инсонҳое ки боли озодӣ мехоҳанд биянд дар Тоҷикистон зиндагӣ кунанд, яъне ҳамин мафкураи озодӣ доранд, мисол боли хеле мехоҳанд спокойно бошанд. Чӣ ба гуфт ҳар дутам тарафи Аврупо мегрезен, яъне кадоми мушкилии динӣ доред? Яъне кадоми дигар ин мушкилӣ доре ки дар ӯ давлат динӣ аз зиндагӣ карда наметонем, кадоми дигар давом мекунем ки мо одами диниему, дар ӯ давлат мо болои мо зулм меяд, мо зиндагӣ карда наметонем. Намешава гуфтам ӯ тараф бирен Афғонистон да зиндагӣ кунед. Ман ростӣ дар ин чиз каме бигем ҳечи гуфта натонистам. Иқай фикр кардам, гуфтам ки намедонам, ростӣ ман хеле проблемаи бигем динӣ надорам, гуфтам ман дар ягон дин проблема надорам, гуфтам на дини шумода, на дини худмонда, на динода. Ман гуфтам ман разбираться намекунам, шояд гуфтам ягон чиз дошта бошанд дурношонда, ман разбираться карда наметавонам. Гуфтам ира хай худошон медонистагиста, разбираться мекардагиста. Гуфтам ман ҳам медонам ки ҳамун каме мазҳабҳо ҳастанд, гуфтам яъне равияҳо ҳамун динӣ ҳастанд ва ин равия равияи дигариша қабул надорад. Гуфтам равияи дигариш равияи дигариша қабул надорад. Ин мушкилиро медонам, гуфтам, не ки дигарша намедонам, гуфтам огоҳ нестам аз ин чизо. Хулас, яъне ҳамин савол да ки метавонад ҷавоб бита? Яъне саволи ҳамин бигем як коргари полиси поляк да ки ҷавоб метавонад бита ки чӣ ба шумо ин мушкилиро доред? Якед мегӯед ки моро мисол гирем Раҳмонов азият мета ки баромон давлати динӣ мусалмонӣ аст, наметавонем дар уҷа бирем зиндагӣ кунем, ё ки барбадаги давлатҳомон мегӯянд ки давлати мо давлати азият мета, намехоҳам моро озод зиндагӣ кунем ва динӣ мекашад, намерем дар уҷа зиндагӣ, ё намеянд дар иҷа зиндагӣ кунанд. Хулас, алиам валиам тарафи Аврупо мегрезад. Иш и дарда дора, иш и дарда дора ва ҳамин чиз мешавад. Ман фикр кунам ки ҳамин гапе ки зад як бигем як чиз буд да, гуфт ки не эронӣ омадагӣ аст, мегам ҳеч мушкили қатъи омадагим, афғон омадагӣ аст, аммо аз шумо омадагӣ мегӯяд ки мо мушкилии динӣ дорем, моро намемонанд диномона дар Тоҷикистон споведовать кунем. Албатта ки ино ҳам девона нестанд, ино ҳам доранд одамое ки ҳамон разведка доранд, равон мекунанд, мебинанд то куҷо чи аст, то куҷо мисол гирем чӣ дараҷа бигем ки мо рафторҳои динӣ дорем ё чӣ дараҷа мо рафторҳои нодинӣ дорем. Ин чизҳоро меомӯзанд, меоянд ва баъд оҳиста оҳиста гапҳои мо исбот мешавад дар инҷа, дар инҳо ягон чиз надорад, исбот мешавад. Аммо бигем ки вақте агар як ҳамин хел ҳодиса шавад ва мо меньшинство бигем ки чӣ кор мекунем, мегирем, қарор мегирем дар ҳолати ҳамин дар ҳамин ҳолат қарор мегирем ки бозам подозрение мешавад, бозам бигем болои сари мо зулм мешавад, бозам болои сари мо қонунҳо мегиранд. Мо мардуми тоҷик як характер дорем, ҳам як чира қапидем, агар то наринемш намемонем. И ошибкатона ма бугум, то агар наринем намемонем. Бовар кунед, ин ҳами такси дар ҳами давлат агар то наридемаш намондемаш, бо оли агар бо бисёртар агар наринем, то коре накунем ки и кор да тоҷика нагиранд, сир накунанд, агар мо ҳами омадагимон такси медавем, медавем, меравем, медавем, медавем. Яташ бидроя бачаи ҳамаш, холаш, тагоиш, ҳамсояш, хеш табора ҳамара биё, биё, пула жилет нак, правара бихар, бихар ва хафа нашед. 50 дар 50 праватон харидагӣ меоен. Дар ҳамиҷа бигем ки правиларо намедонед, ба худо қасам, чӣ тоҷик, чӣ узбек, ин чиз як тоҷик да дахл надорад. Ин чиз дар мардуми Азияда, умуман Азияда дахл дорад. Ба худо қасам, дополнительный светофор дар гирифтагӣ, байни светофор дар рада биромадааст, намедонад бирава ё беста. Аз қафош мошино қатор бип бип, намедона ё бирава ё беста. Ман сир кардам ай қафош, қапидамаш, охир нашид, маниш кардам, гуфтам е бача, Ту мефаҳми ҳами қоидаира? Мега акай шу мошин омад, мега чӣ шидам, дастпо хӯрда шидам. Яъне явно аст правара харидагӣ, ки ай шу мошин бият дастпо хӯрда мешавад. Похӯри рафтан бигӯ тра намезана. Ӯ паласаи худаш қатӣ мегарда, барое ки ӯ да ис гаштан иҷозата. Ӯ бояд бия бари қатӣ бигарда. Мефаҳмӣ намира? Инамиҷа худаш тоҷикои худомон мошина гирифтан, бовар ка стоянка бировардан заданаш. Хабарош мадам я мегам гирифтан аз стоянка кӯча биромадан, якм поворот да задан. Барои чи? Барои ки права харидагия. Яъне ҷиноята мо худмон мекунем, ино не дар сари мо. Ҷиноята мо мекунем, баъд аз ӯ ино гунаҳгор мешаванд, агар ки ино барои пеши ҷинояти моро гирифтан қонун қабул кунанд, сахтӣ биёранд. Баъд дар ӯ ҳолат мо чӣ кор мекунем? Мо ё гунаҳгорани баданалато, ё тоҷика барои дидан чашм надоранд ино. Як бор ту иҷозат метӣ дар кишвари худат як миллат бия инами намуд ҳай куна, инами намуде ки ози тай кадестӣ. Оддӣ инами хел биёян бирезан, биёян 10, 15 ҳазор, 20 ҳазор нафар дар ҳамин Душанбе таксида бибироян шаву рӯз. Иҷам таксида мехӯрдагӣ, нон мехӯрдагӣ одамо буданд, аз дасти шуморо партофтан рафтанд. Ина хоҳед агар ҳозир ман нишон метам, як одамера ҳамин бигем ҳамин рӯз агар биёя манда, ҳозир ман мерам баъд ифтор мерам корхона, ҳамон одам меоя, такси буд, ҳозир доставка кор кардестай. Гу намешава, дигар намешава, барое ки ӯ таксиҳои давлатӣ кор мекард, ҳамон чизо гу намешава. Ҳозир маҷбур шидаян уже аэропортода дига убер пуберора иёра, яъне ки наздикшавӣ истоданӣ намонанд, чун чиёк мега қабул кардестан қонуно. Ҳай ё мехоҳанд нон бихӯранд, я бача мурча ворӣ мерезем, меоем болои сари ё, баъд як тасмим бигирам болои сари мо, баъд мо мегӯем ки мо тоҷико нағзем ё гандан. Мо Москварам ҳам хеле кардем. Ҳозир овоз монам шумо дар ҳамин фейсбукум бимонам овоза ки ҷавон чӣ мега. Е бача мега ай халқи Азияра мега, чи қирғиза, чи тоҷика, чи узбека. Дига намешид раҳ гашта дар раҳ мега. Дар сеюм паласам ман кардестам, дар дуюм паласам аваренкара гирён карда капота вардоштагӣ. Инами уруси бечора гузашта наметонист ай тарафу тараф ё дигар кас мега. Маҷбур шидан ки мега болои сари миллат дигар ҳамин тасмиморо бигиранд, ҳамин чизора. Ҳозир ина имрӯз мегӯянд ки биё праваи урусӣ биги, агар чӣ дошта бошӣ праваи урусӣ қатъӣ ҳай мекунӣ. Барои чӣ праваи тоҷикида боварӣ надоранд? Барое ки яъне ки праваи тоҷикӣ праваи дурӯғӣ аст. Барои чӣ? Барое ки праваи тоҷикиро метавонӣ бихарӣ, русиро метавонӣ бихарӣ. Ба ҳар ҳол мега шуморо биен айморо бигирем. Мефаҳмед амира? Дигар баъд мо мехезем мегем чанд шид соат чандта гузашт. Рости метона касе бига ки ман хекунам мебироям. Эҳе вақт шид аст дӯстои азизам, бисмилло. Авокадо аст, бигем бисёр як меваи хуберо бурида мондагием. Бихаб светофор. Светофор ҷон бихаб мара ман ягон чи бихӯрам. Нера авокадо мегам, бисёр бигем ки ира ки лимон қатӣ бихӯри зурай. Мерава дурунаш. Яке аз меваҳои хеле зиёд ман дӯстш медорам. Намедонам ин мева аст ягон чи аст, бигем чизе аст ки бисёр бомазза аст. Аввал да мехӯрӣ намефурад, не ки баъд зур аст. Хулас дӯстои азизам, яъне ки ҳамин Ҳамин чизе ки мо худмон ҷазираш мекунем, баъд аз дигарҳо менолем. Ва мехезем, аз дигарҳо менолему ва болои мо хел шида, болои мо зулм шида, мо дигар чӣ кор кунему, мо мардуми тоҷикава моро азоб метану моро хитоб метан. Мардуми азиз, барои чӣ именно болои сари мо шумо ҳамин проблемаҳо меояд? Мо метавонем ҳамира як каме бигем ки фикр кунем дар болои сараш. Барои чӣ мо да иҷозатай фальшивый кардан документора? Барои чӣ мо да иҷозатай мо биёем любой кора бикунем? Барои чӣ мо да иҷозатай двойной сплошной бигардем? Барои чӣ мо да иҷозат аст баъзе чизҳоро дар хатар бимонем? Моро иҷозат аст, не ки болои сари мо тасмим бигиранд ё ганда мешаванд. Ман 8 соли дар ҳамин ҷа будам. Аз омадагӣ бигем ки як 2-се моҳ баъдаш, шояд 4 моҳ баъдаш, ман мошин меронам дар ҳамин ҷа. Ман ягон бор нафаҳмида будам, ки дар ҳамин чизо тағйирот медоранд, дар ҳамин бигем ки ронандаҳо. Не ки имрӯз ино тағйирот гирифтанд. Барои чӣ? Барое ки мо зиёд шидем да дар инҷа, мо зиёд шидем. Шояд яктадутамон дар назараш наметофтем, не ки вақте мо зиёд шидем, ино ба хулоса омаданд, ки болои сари ё тасмим нагири, агар намешавад, дигар амара бигем ино накарда тирт мекунанд, мераванд, садо набароварда тирт мекунанд. Ва ин чиза бояд мо дуруст дарк кунем. Вақте ки агар мо аз ин чиз гап задем, вақте ки мо ин чизҳоро гуфтем, барои ислоҳотмон, барои ислоҳоти худмон. Ман ба худо қасам, ман шоҳидаш ҳастам, ки ман шоҳидаш ҳастам, ки мега пула бите, 1000 доллар, мега жилет нак, мега пула бите, пула бите, правара биги, мега биё иҷа. Ва худи аз ҳамин ҷа истода ҳазорҳо, ҳазорҳо аз Россия правои сохта. Ма яктавдитане як қопчаша медонам, аз Россия правои сохта кардан овардан, ҳаминҷа кор кардест. Гап дар ӯ нест, гап дар и аст, ки ӯ одам намедона правилаи раҳа. Правилаи раҳ аз он иборат нест, ки рула меқапӣ, меравем. Правилаи раҳ 1 миллионта дорад. Аввал ӯ баъд таҷрибаи, бигем ки ҳамин опыти ронандагӣ надорад. Хоб, меояд, чӣ кор мекунад? Меояд, бабах, мега, поворота мезана ё ҳаёти як инсона дар хатар мемонад. Баъд аз ӯ бигем ки баъд як чӣ шава, баъд гунаҳгор, бигем ки чизо, гунаҳгор ино ки болои сари мо чӣ кор кардан тасмим гирифта. Ҳамин хел нест, дӯстои азизам? Зинда бошед. Ман бидаром ки ягонча бичарема. Худоёр мададгортон. Байсиброн боз очахчах мекунем, давом шав.